салому дуруд ба мухлисони сершумори барселона ва канали барса-тж. суперкомпютер ғолиби бозӣ байни барселона ва наполиро пешгӯӣ намуда ҳатто муайян кардааст ки бо кадом ҳисоб бозӣ хотима меёбад. дар ҳолати хеле зарур шудан Матео Алемани гуфтааст ки кадом футболбозони барсаро ба фурӯш мегузорад. эҳтимолан Ронал Араухо бо сабаби ҷароҳати мушаккояш дар се бозии муҳимтарини барселона иштирок карда наметавонад. Мемфис Депай гуфтааст ки танҳо дар як ҳолат тобистони имсол барои барселонаро тарк кардан розӣ мегардад. Ин ҳама хабарҳо дар видеои имрӯза. дӯстон, турнири дӯстдоштаи ҳамаи мову шумо баргашт. Лигаи чемпионҳо боз дар экранҳои тамоми ҷаҳон. Бавария ба меҳмонӣ ба Залцбурги Австрия меравад. Дар яке аз бозиҳои асосии якашниҳои Лигаи чемпионҳо Интер бо Ливерпул вомехӯранд. Оё италиявиҳо метавонанд ба шогирдони клуб сюрприз кунанд? Тамошои ин бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди барса-тж. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. суперкомпютер Паблито ки дар шаҳри Кадис қарор дорад, натиҷаи бозии даври плей-оффи Лигаи Аврупо байни дастаҳои Барселона ва Наполи ки рӯзи 17 феврал баргузор мегардад пешгӯӣ намуд. Дар пешгӯии худ суперкомпютер ҳар гуна далелу омилҳоро ба назар гирифт ки аз инҳо иборатанд: формаи варзишии дастаҳоро айни замон, ҳайати футболбозони дастаҳо, натиҷаҳое ки пеш аз ин бозӣ нишон доданд, натиҷаҳои таърихие ки байни ин ду даста буданд ва ҳатто таъсири системаи ВАРро ҳам ба назар гирифт. мувофиқи пешгӯии Паблито, Барселона дастаи Наполиро дар майдони худ бо ҳисоби 3-1 шикаст медиҳад. Ба фикри шумо дӯстон, пешгӯии акаи Паблито то чӣ андоза ҳақиқат дошта бошад? Директори варзишии Барселона дар саволи кадом футболбозони Барселонаро дар ҳолати зарурӣ ба фурӯш мегузоранд чунин посух дод: агар моро сахт зарур ояд ки футболбозони худро бо сабаби мушкилиҳои иқтисодиямон ба фурӯш гузорем, футболбозони мактаби Ла Масияи мо охирин вариант дар ин ҳолат мегарданд. Ояндаи дастаи Барселона маҳз дар дасти ҳамин футболбозонанд ва ба фурӯш гузоштани онҳоро мо таоман дар нақша ҷой намедиҳем. Вақтҳои охир хабарҳои паҳн мешуданд ки Ронал Араухо, Гави ва дигар футболбозоне ки хатмкунандагони мактаби Ла Масия ҳастанд, Барселонаро тарк намуда ба дигар даста мегузаранд, вале эҳтимолан бисёре аз онҳо шартномаашонро бо Барса идома медиҳанд. Ягона футболбози Ла Масия ки тобистони имсол метавонад Барселонаро тарк намояд, ин Оскар Мингеса мебошад. гуфт Алемани. Шумо чӣ дӯстон, кадом бозингарон бояд тобистон дастаро тарк намоянд? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. муҳофизатгари калидии Барселона Ронал Араухо мушаккояш ҷароҳати навбатии дигар дар бозӣ бо Эспаньол бардошт. Араухо эҳтимолан дар бозӣ бо Наполи ва Валенсия таоман иштирок карда наметавонад. ба замин агар ҷароҳати ӯро таибон хеле ҷиддӣ ба қайд гиранд, муҳофизатгаро дар бозии ҷавобии Барселона дар меҳмонӣ бо Наполи ки рӯзи 24 феврал баргузор мегардад, аз иштирок маҳрум месозанд. ҷароҳати Араухо зарбаи шадиде ба нақшаҳои хави зад, зеро муҳофизатгар дар беҳтарин ҳолати варзишиаш қарор дошт ва яке аз он муҳофизатгароне буд ки дар мавсими имсолаи Ла Лига 1-1 ӯро қариб ягон футболбоз гузашта натавонистааст. голи дуюми худро Барселона дар бозӣ бо Эспаньол маҳз баъди ҷароҳат бардоштан ва майдонро тарк кардани Араухо сар дод. ҳамлагари Барселона Мемфис Депай орзу дорад ки маҳз дар Барселона ба муваффақиятҳои бузурги варзишӣ ноил гардад, вале илова бар ин мехоҳад ки дар даста футболбози калидӣ танҳо ӯ бошад. агар сармураббии даста хави ба Депай қатъиян кафолат надиҳад ки ӯ дар ҳама ҳолат футболбози ҳайати асосӣ мемонад, Депай тасмими Барселонаро тарк намуданро дар авзанаи трансферии тобистона мегирад. Депай бо сабаби ҷароҳат бардоштанаш аз бозиҳо маҳрум гашт ва маълум нест ки ҳангоми барқарор шуданаш хави нисбати ӯ чӣ нақшаҳо дорад. моҳи январ ба Барселона 3 ҳамлагар гузашт: Адама Троуре, Ферран Торрес ва Пьер-Эмерик Абамеянг. илова бар ин Усман Дембеле низ ба хави хеле писанд аст ва то охири мавсим Ансу Фати низ бояд барқарор гардад. варианти гузариш ба яке аз дастаҳои Италия дар моҳи январ ба Депай пешниҳод намуданд, вале ӯ тасмим гирифт ки то охири мавсим интизор мешавад. шартномаи Депай дар соли 2023 ба анҷом мерасад ва дар сурати фурӯхтани ӯ Барселона маблағи гарон талаб намекунад. дар мавсими имсола Депай дар 23 бозии Барселона иштирок
намуда 8 гол задаву 2 партофти головар анҷом додааст. ба фикри шумо баъди омадани ҳамлагарҳои нав ва барқарор шудани Ансу Фати фурӯхтани Депай кори дуруст аст ё ин ки ӯ ҳатман бояд дар даста боқӣ монад? фикрҳои худро бародарон дар комментария нависед. аммо дар ҳамон ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали барсатиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.